дуруд ба шумо бинандагони гиромӣ, бо шодии нишод ҳамоно баҳсҳо атрофи ғалабаи таърихии дастаи Истиқлоли Душанбе бар Ал-Ҳилоли Арабистони Саудӣ дар расонаҳою телевизиону радио идома доранд. Дар ҳақиқат дастаи беҳтарини Осиёро мағлуб кардани Истиқлол нерӯю бовариро ба футболи Тоҷикистон дар ҷаҳони муосир боло бардошт ва дар сурати боз ҳам ба ғалабаҳои пайдарпай ноил шудан соли оянда шояд ду дастаи Тоҷикистон дар бозиҳои Лиги Чемпионҳо ширкат намояд. Бозӣ чӣ гуна буд? барномаи мо ҳам ба он таваҷҷӯҳ кард. Сармураббии дастаи Ал-Ҳилол Марио Роҷерои бразилиягӣ ба ҳамин ҳайати кордидаи худ бовар дошт ва дар ин бозӣ бе ягон ивазшавӣ ба майдон омад. ҳамон ҳайати печинае ки дастаи Истиқлолро чанд рӯз пештар бо ҳисоби 3-1 мағлуб карда буд. Аммо Виталий Левченко дар ҳайат ду тағйирот ворид кард. Ба майдон Рустам Соиров ва Манучер Сафаров омаданд. футболбозони дастаи Ал-Ҳилол дар як маврид дар дақиқаи 24 ҳамин ҳуҷумеро ташкил карданд ки бо зарбаи сар аз ҷониби Бафетинби Гомес аз Фаронса ки ҳоло таҷлили голро ҳамин гуна палангвор ҷашн мегирад, голи аввалинро вориди тӯри дарвоза карданд ва футболбозони мо ҳам ба ҷавоб гузаштанд ва ҳуҷумҳои пайдарпай ташкил мекарданд. ин Рустам Соиров буд ки бисёр паси хубе ба Манучер Сафаров партофт, вале Бафетинби Гомес инҷо сад гузошт. ҳоло бубинед ин ҳуҷуми барқвори футболбозони дастаи Истиқлоли Душанберо. мо тавонистем дар дақиқаи 39 ҳисобро тағйир диҳем. Манучер Ҷалилов ин тӯбро вориди дарвоза кард. аммо кори асосиро капитани дастаи Истиқлол Алишер Ҷалилов ба иҷро расонд. инҷо ду нафарро сари роҳи худ гирифт, аз як нафари дигар гузашт ва як партоби олие анҷом дод ки Манучер Ҷалилов ба тӯб пештар расид ва тӯбро вориди дарвоза кард. ин голи дуюми Манучер аст. бубинед инҷо ҳам чӣ гуна партофти хуби олии Рустам Соировро дидем ва Манучер аз дур зарбае зад ки имрӯз Абдулло Утайф дарвозабони дастаи Ал-Ҳилол дар ғафлат монда буд ва тӯби дуюмро ҳам аз дарвозааш гирифт. қисми дуюми вохӯрӣ ҳам бо ҳуҷумҳои пайдарпаи футболбозони дастаи Истиқлоли Душанбе гузашт. Манучер Сафаров ҳамто надошт ва ин голе ки зад ба ақл рост намеояд ки чӣ гуна метавонад вориди дарвоза шавад, вале Манучер Сафаров тавонист ки дар дақиқаи 42 голи сеюми дастаи моро тӯри дарвоза равон кунад ва бори дигар Маъюф дарвозабони дастаи Мунтахаби Арабистони Саудиро ҳам дар ғафлат гузорад. бори дигар ҳуҷуми футболбозони мо аст ва баъди 4 дақиқаи дигар мо ҳисобро 4-1 кардем. бубинед боз Манучер Сафаров, боз Манучер Ҷалилов, боз ин голе ки худ бовар кунед голҳое ки ҳеҷ кас дар Осиё умед надошт ки футболбозони Истиқлол ҳамин гуна бозӣ мекунанд. аз Афғонистон мухлисони зиёде ба дастаи мо мухлисӣ мекарданд ва ҳамон дар расонаҳои иҷтимоӣ менавистанд ки чӣ гуна Истиқлоли Тоҷикистон хуб бозӣ кард ва ниҳоят зебо бозӣ кард. дар ин баробар мо аз ҷои воқеа шаҳри Ар-Риёзи Арабистони Саудӣ бо сармураббии дастаи Истиқлоли Душанбе Виталий Левченко дар тамос мешавем. салом Виталий Григорьевич, фикр мекунам ки шумо моро мешунавед ва ин ғалабаи ниҳоят муҳиматон муборак бошад. чӣ ҳаяҷонаш шуморо баъди ин ғалаба фаро гирифта буд? Добрый день, очень приятно за поздравления, очень приятно, что вы болеете, очень приятно, что вы переживаете. Хочу через вашу программу поздравить всех болельщиков Таджикистана. Я думаю, что вчера ночь была такой не очень спокойной. Вот, мы своей игрой порадовали болельщиков, принесли им позитивное настроение. Я думаю, что это большой шаг в развитии таджикского футбола. Вот. Ну и я рад, что у нас все получилось в этой игре, и мы добились положительного результата. Ну, естественно, эмоции самые положительные, потому что не каждый день обыгрываешь лидера азиатского футбола. Все-таки Аль-Хиляль по именам, по бюджету, по инфраструктуре намного опережает наш клуб, поэтому это вдвойне победа делает нас сильнее, и мы, естественно, удовлетворены этой победой, потому что сильный соперник, когда побеждаешь сильного соперника, вот, на его же территории, можно так говорить, да, в его родных стенах, это вдвойне придает сил. Вот, эмоции, конечно, тяжело передать, потому что они позитивные. Вот, и, естественно, мы все рады, все довольны, что нам удалось продемонстрировать такую
результативную игру, можно сказать, вот, в которой, как я думаю, что болельщики не ожидали, что футбольный клуб из Таджикистана, Истикол, может так играть на таком уровне и показывать такой футбол. пеш аз бозии аз шогирдонатон ғалабаро интизор будед, зеро дастаи Ал-Ҳилол дар бозии аввал бо ҳисоби 3-1 ғалаба карда буд. Ну, давайте более прагматично подойдем к этому вопросу. Я делал теорию, я делал разбор игры, вот, и я показал ребятам до того эпизода, когда мы очень достойно играли в первой игре, вот, практически не давали сопернику делать результативные подходы к нашим воротам. Вот, и я показал на следующий день моменты ребятам, когда мы развалились. Вот. Естественно, я указал, за счет чего соперник играет, за счет каких сильных качеств, за счет наигранных комбинаций в атаке, как они действуют, как они взаимодействуют. Естественно, я указал ребятам, как надо сыграть, чтобы не допустить вот той игры, которая у соперника получилась во втором тайме, когда мы проиграли первую игру. Вот. Ну, я рад, что я сумел достучаться до ребят. Я рад, что ребята восприняли те идеи, которые я им предложил, как надо сыграть и как надо воспользоваться. Вот. И ребята молодцы, они воплотили это все на футбольном поле и добились очень красивой и качественной победы в этом матче. дар ҳайат ҳама дурахшиданд ва пеш аз ҳама ман мехостам фикри шуморо дар бораи ду бозингар Рустам Соиров ва ҳамчунин Манучер Сафаров бифаҳмам. Ротация, она неизбежна, ротация напрашивается, вот, и мы смотрим по состоянию наших игроков, кто в каком состоянии находится, делаем тот же самый анализ, вот, и доверяем как бы тем ребятам, которые более-менее свежие и которые могут приносить пользу нашей команде. Поэтому их игру я оцениваю с положительной точки зрения. Ребята вышли, ребята делают свое дело, ребята знают требования, знают, что мы от них требуем. Вот. Вышли, не стушевались, молодцы, проявили себя. Большой им респект за эту игру. ҳусейн доганро шумо дар ҳайати эҳтиётӣ гузоштед ва ин аз кадом сабаб буд? Шояд он ҳолате ки дар вақти бозӣ рух доду ӯ муҳофизакҳояшро ба сӯи майдон ҳаво дод? Нет, это с этим не связано. Вот. Еще раз повторяю, что футбол командный вид спорта, это же не спорт одного человека, не одиночный спорт. Поэтому здесь командный вид спорта, и мы учитываем состояние всех ребят перед игрой. Вот. Опять же, мы делаем выводы не по игре, а по общему состоянию. Да, мы можем делать и анализ по игре и принимать решение, ставить или не ставить футболистов в состав. Но как бы мы еще и смотрим, кто в каком физическом состоянии находится, кто сколько сил потратил, у кого осталось больше свежести на игру и кто может принести больше пользы в игре. Поэтому вот эти моменты только связывают, что как бы мы отдали предпочтению такому составу, который вы видели. ҳолати рӯҳонии футболбозони мо имрӯз чӣ гуна аст пеш аз бозӣ бо Шабоб Ал-Аҳли ки ин ҳам яке аз дастаҳои пурқувват мебошад? Настроение, я думаю, с психологической точки зрения, оно положительное. Вот. То, что касается травм, микротравм, сейчас будет восстановительная тренировка, мы посмотрим, кто в каком состоянии находится. Вся информация по здоровью футболистов у нас есть. Вот. Попытаемся восстановить ребят, чтобы они подошли в оптимальном состоянии на игру с Шабаб Аль-Ахли. Поэтому пока каких-то преждевременных выводов рано делать. Мы в процессе все посмотрим, кто в каком состоянии и кто сможет выйти и играть на полную мощь свою и, естественно, принести пользу команде. ташаккур, мо ба дастаи Истиқлол барор мехоҳем ва имрӯз бо шумо дар якҷоягӣ аз Тоҷикистон истода назора мекунем ки чӣ гуна бачаҳои мо боз Осиёро дар тааҷҷуб меоранд. Хайр, саломат бошед, барори кор. Спасибо большое. Мы чувствуем вашу поддержку. Вот, она как бы присутствует и в Фейсбуке, и в Инстаграме, вот, и в Ютубе. Поэтому мы чувствуем вашу поддержку, мы чувствуем вашу отдачу. Вот, и поэтому мы постараемся вас не разочаровывать, а только радовать. И, естественно, чтобы наш футбол уже становился на более профессиональные русла и ставил более высокие задачи перед собой. И, конечно же, их решал. Спасибо большое, что нас поддерживаете.
Спасибо большое за ваши переживания. شده نشاط فوتبالبازان بعد این پیروزی تاریخی چگونه بود؟ این نوارها تا به ما رسیدند. برمیگردیم بعد چمپیوناتی مملکت با این دسته‌های لیگ اولی که هفته گذشته دور چهارمی آن به انجام رسید. پیشرفت دسته خوجند در سفر از دسته روشن شهر کلوب با اولین شکستش روبرو گردید. دسته‌های روشن کلوب و خوجند امسال بعد چند مدت در بازی‌های جام کنفدراسیون فوتبال آسیا بازی‌های خود را شروع می‌کنند و بازی امروزه امتحانی بود برای مربیان هر دو دسته تا توانند کمبودی‌ها را بفهمند. با دسته روشن میسر گردید که بعد آنکه فوتبالبازان دسته خوجند در میدان نزد دروازه‌شان قاعده را ویران کردند با زدن پنالتی موفق شد و آن را دلیل شمرودوف در دقیقه 52 به ثمر رسانید. این یگانه گل تقدیرساز آمد و روشن با نتیجه 1-0 پیروزی به دست آورد. باز یک دسته دیگری که در حساب بازی‌هایش 0 جای داشت با مغلوبیت دچار شد. اسخط شهر خوجند دسته نوی لیگ اولی در برابر دسته کوکتوش قرار گرفته تا دقیقه 65 با گل زده اکوبیر تورایف در صفحه پیش بود. فوتبالبازان اسخط در دقیقه 38 حساب را گشوده بودند و این را شما می‌بینید. اما در دقیقه 65 ازبک حساب را برابر کرد و فوتبالبازان کوکتوش امکانیت یافتند که بار دوم به زدن گل موفق شوند. محسن جان عبدالغفارов حساب را 2-1 کرد و اسخط چون خوجند به اولین باخت گرفتار شد. کلوب مرکزی ورزش ارتش بعد به استعفا رفتن الیار اشورامدوف با اولین غلبه خود سرفراز گردید. کلوب مرکزی ورزش در برابر مهمان خود دسته دوشنبه با نتیجه 3-1 پیروز آمد. در رفت بازی مهمانان توسط گل زده لیوک لیانل در دقیقه 24 پیش‌روی را اختیار کردند، اما خود گل سهراب از سویف نتیجه را به برابری کشید. سهراب جلیلوف و فتولوف باز در دقیقه 49 و 59 دروازه‌بان دوشنبه فرامرز سعیدوف را مجبور کردند که توپ را از دروازه بیرون آورد. به همین ترتیب این پیروزی اولین امکان داد که سپاهیان جای آخر را ترک کرده به زینه ششم برویند. نهایت بازی آخری در چهارم با اشتراک دسته‌های استرافشان و فایسکند با نشانداد برابری 0-0 انجام یافت و فایسکند به زینه اولی جدول مسابقات چمپیوناتی مملکت برآمد. برمیگردیم با بازی‌های لیگ چمپیون‌های آسیا. در گروه A بعد آنکه استقلال دوشنبه به جای اولی گروه رهسپار شد، دسته‌های شباب الاهلی و الملک ازبکستان نیز در این برابر در مقابل هم قواز بودند. اگر اگمکه غالب می‌آمد دو دسته آسیای مرکزی با 7 امتیازی در صدر جدول مسابقات قرار می‌گرفتند، اما این طرف نشد. لحظه‌های بازی رو می‌بینیم.
дар гурӯҳи б дастаи песаф муайян шуд гӯем хато нахоҳем кард. дирӯз дар доираи бозиҳои даври панҷуми гурӯҳи б трактор бо пахтакор қувва озмуд ва бозиро бо б кушодани ҳисоб бо натиҷаи баробарӣ ҷамъбаст кард ва роҳи худро барои баромадан ба бозиҳои оянда плей-офф душвор гардонид. аммо шарҷа мизбони бозиҳо алқува алҷавияро бо натиҷаи 3-2 мубталои шикаст гардонид. тамошо мекунем. дар мадори бозиҳои даври панҷум дар ин гурӯҳ дастаи трактор бозиашро бо дастаи пахтакори тошканд мусовӣ анҷом дод ва яке аз дастаҳое ки хеле хуб ба чашм мерасид ин дастаи алқува алҷавия буд ки ҳоло гол мезанад бо зарбаи ҷефферсон. колазос дар дақиқаи 15 худро нишон дода натавонист. ин голро футболбозони ин даста ҳарчанд заданд, вале дар ин вохӯрӣ ҳам хатогиҳояшон хеле зиёд буд, чун алқува алҷавияро мо хуб медонем дар бозиҳои ҷоми конфедератсияи футболи осиё мағз истиқлолро бо ҳисоби 1-0 мағлуб карда буд дар финали бозиҳо. сипас муҳофизатгарони дастаи алқува алҷавия ё худ айрфорс ба хатогӣ роҳ доданд муҳофизатгарон ва халид бавазир дар дақиқаи 25 ҳисобро мусовӣ гардонид, ҳисобро баробар кард. инҷо бубинед чӣ гуна инҷо али ходим буд ки ба хатогӣ роҳ дод ва дар натиҷа холид бавазир тӯбро вориди дарвоза кард ва баъдан ҳуҷумҳои пайдарпайи футболбозони дастаи шарҷаи амороти муттаҳидаи араб боз ҳам натиҷаовар шуданд, яъне дигар кардани ҳисоб ба онҳо муяссар шуд ва баъди 10 дақиқа дар дақиқаи 35 ин маротиба солим солиҳ тӯби дуюмро зад ва шарҷаро ба сафи пеш баровард. шарҷа чун ин бозиҳое ки дар гурӯҳи б ҳастанд дар амороти муттаҳидаи араб дар варзишгоҳи шарҷа баргузор мешуданд ва ҳамин буд ки шояд футболбозони ин даста боз ҳам маҳорати олӣ зоҳир мекарданд ва ба пеш мерафтанд. ин тӯби баробариро ҳоло инҷо мебинем ки боз ҳамон ҷефферсон колазос ба тӯри дарвозаи дастаи шарҷа зад ва ҳисобро баробар кард 2-2 ва гумон буд ки ин навбат ҳам алқува алҷавия метавонад як имтиёзро ба худ ихтисос диҳад, вале ин тавр нашуд ва футболбозони дастаи шарҷа барои он ки дар гурӯҳ садрнишин шаванд ба ғалаба ҳатман бояд ноил мешуданд ва ин кор ба онҳо даст дод ва салим солиҳ голи дуюм ё худ дубли худро ба самар расонид ва ҳамин тариқ ин даста бо ҳисоби 3-2 дар ин вохӯрӣ пирӯз гардид. ҷадвали мусобиқот ба шумо пешкаш мешавад ва инҷо ҳоло алҳол дастаи трактор имконияти хуб дорад ки дар ин гурӯҳ зинаи дуюмро ишғол кунад. дар гурӯҳи эси бозиҳо имрӯз даври панҷум баргузор мегардад. аз шуртаи ҷои охир бо пейсаф аддухайл ва истиқлоли эрон бо аннасри арабистони саудӣ рӯбарӯ мешаванд. дар даври чорумии бозиҳо истиқлоли шаҳри теҳрон бо аддухайл натиҷаи зебои баробариро бар ҷой гузошт ва ҳоло мо он лаҳзаҳоро мебинем. футболбозони дастаи истиқлол имсол ҳам хуб бозӣ мекунанд ва дар бозии гузаштае ки бо аддухайл доштанд маҳз дастаи истиқлол бо ҳисоби 4-3 мағлуб шуд ва имрӯз он рӯзе фаро расида буд ки бояд истиқлолиҳои теҳрон ба бохти аввалаашон ҷавоб мегардониданд ва онҳо муяссар шуд он замоне ки футболбозони дастаи истиқлол тавонистанд ки як пеналти кор кунанд ва ҳоло ин ҳолатро мо мебинем ки бисёр ҳам хатарнок бозӣ мекунанд ва шайх диабате
дар ин ҳолат ҳисобро боз мекунад ва Истиқлолро ба сафи пеш мебарорад. Истиқлолиҳо дар ҳақиқат ба он бохташон дар ҳақиқат ҷавоб гуфтанӣ буданд. Агар ғалаба мекарданд дар ин вохӯрӣ мавқеашон устувортар мешуд дар ҷои аввал, вале ин тавр нашуд ва футболбозони дастаи Истиқлол ҳуҷумҳои пайдарпайи худро ба анҷом расониданд. Боз дар дақиқаи 45 як тӯбро аз дарвозашон гирифтанд ки ҳоло ин лаҳза наздик нашавад. аз дуҳайли қатар ба ҳуҷум мегузарад. ҳоло ҷуниор инҷо аст, як партофт анҷом медиҳад. муҳофизатгарон инҷо ба хатогӣ роҳ медиҳанд ва боз барои футболбозони дастаи Истиқлол ин навбат пеналти ба дарвозаи онҳо таъин мегардад ва Майкл Олунга тӯбро ба самар мерасонад. 1-1 ин натиҷаи қисми аввали вохӯрӣ буд ки дастаҳо бо натиҷаи баробарӣ ба танаффус рафтанд ва дар нимаи дуввум ҳам бозии онҳо бисёр ҳам ҷолибу диданӣ буд. Як ҳолати стандартиро Олунга бори дигар дар дақиқаи 58 бо гол ҷамъбаст кард ва Аддуҳайл ба сафи пеш баромад. 2-1. бубинед чӣ гуна ин Олунгаро танҳо гузоштанд ва ӯ дар ҳақиқат дар танҳоӣ тавонист ки дар ҷое ки дарвозабон буд бубинад ва тӯбро ворид дарвоза кунад. дилшикаста нашуданд бозигарони дастаи Истиқлол ва боз як ҳуҷуми футболбозони ин даста ташкил шуд ва ин навбат Меҳдӣ Қоидӣ дар дақиқаи 61 тӯби баробариро ба ҳадаф зад ва натиҷаро баробар кард. дар ин гурӯҳ тавре ман гуфтам бозии Ал-Аҳли бо Ашшуртаи Ироқ бо ҳисоби 2-1 бо пирӯзии соҳибони майдон Ал-Аҳли анҷом ёфт ва Ал-Аҳли мавқеашро дар ҷадвал беҳтар намуд. аммо дар ин гурӯҳ мубориза барои ҷои дуюм ҳоло шиддат мегирад. ҳам Ал-Аҳли ва ҳам Истиқлол дар 7 имтиёзӣ доранд. дар гурӯҳи Д ҳам даври панҷум хотима ёфт. асади Ҳави Ҳернандес аз давлати Қатар баъди пирӯзиаш бар Фулоди Эрон бо натиҷаи 1-0 ба садри ҷадвали мусобиқот баромад ва аввалин дастае гардид ки ба бозиҳои ҳазфӣ плей-офф рохат гирифтааст. дар ин гурӯҳ мубориза барои ҷои дуввум байни дастаҳои Ан-Наср ва Фулоди Эрон раҳандозӣ хоҳад шуд. инро даври охири бозиҳо нишон медиҳанд. ба тамошои лаҳзаҳои бозӣ байни дастаҳои Фулод ва Асади Қатар меравем. роҳандозӣ шуд. Чимба буд ки вале зарбаи ин ҳам ба дарвозабон бархӯрд. як зарбаи дигараш ба акнун рӯ меорем ба бозиҳои гурӯҳи охир. ики ду дастаи толебаланд ба даври бозиҳои ҳазфӣ рохат гирифтанд. дар даври панҷуми рақобатҳои ин гурӯҳ Персафон Персиполиси Эрон ки дар даври гузашта бо ғалабаи пайдарпайи чорumi худ ба бозиҳои плей-офф рохат гирифта буд, бо Ал-Ваҳдаи Амороти Муттаҳидаи Араб майдондорӣ кард. дастаи Персиполис аз қабили дастаест ки яке аз аввалин рохатҳои бозиҳои минбаъдаро ба даст овардааст ва дар 4 вохӯрӣ ғалаба ба даст овард ва акнун ба бозӣ бо дастаи Ал-Ваҳда аз Амороти Муттаҳидаи Араб омад. ва ин вохӯрӣ аллакай дар дақиқаи 5 мову шумо тавассути голи Тим Матавз мебинем ки ҳисоб кушода мешавад ва дастаи Ал-Ваҳда дар ин ҷо ба кушодани ҳисоб даст меёбад. дар ин вохӯрӣ барои Персиполис на мусовӣ лозим буд ва на ғалаба, аммо бохт ба дастаи Ал-Ваҳда имкон медод ки мавқеашро дар ҷадвал беҳтар кунад ва ба зинаи дуввум барояд ва ҳамин тавр ҳам шуд. футболбозони дастаи ҳоло бибинед бори дигар ин ҳуҷумҳои пайдарпайи аҳлонаро бори дигар дастаи Ал-Ваҳда имкониятҳои худро истифода буд ва дар ин вохӯрӣ пирӯзӣ ба даст овард ва бо ҳисоби 1-0 бо ҳамун як голе ки дар оғози бозӣ зада шуда буд ба пирӯзӣ расид. дар ин гурӯҳ Гоа ва Раян ғайри чашмдоз ҷои Ар-Раёни Қатар охирон ки ҳаст ташвишовар буд ва дастаҳои Персиполис ва Ал-Ваҳда аллакай бозиҳои худро новбаста ба ҷамъбасти даври шашум идома медиҳанд. дӯстони гиромӣ, шоми имрӯз дастаи Истиқлоли Душанбе дар доираи бозиҳои даври панҷуми гурӯҳи А бо дастаи Ашшабоби Амороти Муттаҳидаи Араб вориди майдон мешавад. бо урзуи он ки дастаи Истиқлол дар ин вохӯрӣ ғолиб меояд,
برنامه خود را به پایان میرسونیم. گزارش مستقیم را شما توسط تلویزیون ورزش تماشا کرده میتوانید. باقی صحتمندی و روزگار آسایشته شما آرزوی ماست. خیر تو باشید. سلامت باشید.